Over 1,000 years ago, right here in Central Asia, somebody picked филмбардорӣ дар 48 соат. Чорабинии бахшида ба ин озмун дар доираи ҷашнвораи иттилоотиву технологии GoViral дар душанбе баргузор шуд. дар он филмсозони Осиёи марказӣ ба ҷуз намояндаи Тоҷикистон ширкат доштанд. озмун барои филмҳои кӯтоҳмуддат барои филмсозони 5 кишвари Осиёи марказӣ аст. бори нахуст ин озмун бо дастгирии маъмурияти дипломатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Қазоқистон баргузор шудааст. иштирокчиён метавонанд ҳатто бо телефони мобилӣ филмбардорӣ кунанд ва агар контенти онҳо хубу босифат бошад, тариқи платформаҳои мо онҳо метавонанд сармоягузорҳоро ҷалб намоянд. паёми мо тариқи ин озмун ин аст, ки мо мегӯем интизор нашуда аз пай кор шавед. тарҳи мазкур довталабони Осиёи марказиро маблағгузорӣ намекунад, аммо барои муаррифии онҳо шароити мусоид фароҳам меорад. намояндагони Тоҷикистон дар ин озмун тӯли 3 соли ахир ширкат доранд, вале наметавонанд натиҷаи ба даст оранд. мутаассифона ҳамин тавр шуд, ки иштирокчиён аз Тоҷикистону Туркманистон дар муддати 3 сол натавонистанд мукофоте ба даст оранд. ман намедонам сабаб дар чӣ бошад. шояд контентсозӣ дар ин кишварҳо душвортар аст. филмсозони тоҷик бовар бар инанд, ки дар Тоҷикистон нисбат ба ҳамсоя кишварҳо монеаҳо барои филмбардорӣ хеле зиёданд ва ба кори онҳо дахолат мекунанд. аз ҳама проблемаи муҳимтараш ҳамин аст, ки набудани иқтисодиёт, яъне проблема дар пул. мушкилиҳои дигар дар он аст, ки вақте ки мо ягон локатсия мехоҳем ки сабт кунем, ҳастанд идораҳое ки ба мо иҷозати сабт кардан дар ин локатсияҳо наметиҳанд. бисёр проблемаҳо ҳастанд. яке аз проблемаҳои дигари мо ин аст, ки мо барои ҷавонон умуман як базае намерасад, ки барои филм эҷодкунӣ ягон роҳи нав нишон диҳанд. бархе дигари ҷавонон монеаҳоро дар нобоварии мардум ба синамои тоҷик ва адами таблиғи филмҳои тоҷикӣ медонанд. ба гуфтаи онҳо, ба таблиғот бояд аҳамияти хос дод, то ки синамо ба мардум наздик шавад. якум қадам ҳаст, мо бояд боварии мардумро як бор дигар ба даст гирем. ин кори дуру дароз аст. мумкин аст 5 то 10 сол ҳаст ин кор. ин яъне ки мо системаро сохтан дар кор аст. ин қадам ба қадам пеш рафтан дар кор аст. афсӯс медонед, мо медонем, мо намедонем афишои чизои санъат амонро намебинем, аммо мо мебинем дар куҷо кадом қаҳвахонаи нав кушодагӣ ҳаст. ҳаминам савол на танҳо ба эҷодкоро, ҳам савол барои сиёсат. коршиносон бар инанд, ки мушкилот дар ҷавонон не, балки дар худи соҳаи синамои тоҷик аст. дар мактабҳои олӣ бештари дарсҳо дар бахши театр баргузор мешавад. мешунавам, ки дар донишкадаи санъат он қадар ҳам оиди синамо сухан намеронанд, дарсҳо нестанд. оиди театр, оиди пиесаҳо бисёр гап мезананд, вале афсӯс, ки имрӯз оиди синамо шояд ин аз набудани мутахассисони синамо аст ва ин бояд мавзӯи як ба таҳрир кашида шавад. ин як мавзӯе, ки бояд аз тарафи устодон, аз тарафи донишкадаҳои миллӣ дида баромада шавад, ки мутахассисони синамо бисёртар ҷалб шаванд. дар чорабинии имрӯза ғолибони солҳои пешини озмуни филмбардорӣ дар 48 соат филмҳои худро пешкаши бинанда намуданд. Суим Сулайманова аз Қирғизистон бо филми «Друг мой, враг мой», филмсози қазоқ Алан Талкенов бо филми «Гопницкая рапсодия» ва Мавлон Досмухамедов аз Узбекистон бо филми «Край».